алайкум дӯстони азиз, бародарони хоҳарони арҷманд, нафароне ки моро дар саҳифаҳои ютуб ва инстаграм ё ҷои дигар пайгирӣ мекунанд. Як хоҳиш, як бисёр ҳам илтимоси бигӯем хеле калон. Хуб, аввалан маълумоте ки лозим аст мехоҳам барасонам барои шумо. Тақрибан 9 ё 10 моҳ пеш мо як навор дар ютуб канали ҳастем, филм тиҷи дар ютуб канали худамон нашр карда будем. Хуб, ки даъво ё баҳс бо як корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, бо як гӯем ки милиса дар он навор буд, ки бобои Муродалӣ гуфтанд як сафеде ки суруд мехонд дар назди бозори Ганҷинаи шаҳри Душанбе. Хуб, ҳамунҷо як моҷарое шуда буд ва мо масъала ҳамин ҳодиса ҳамон баҳса сабт карда будем ва танҳо барои баррасӣ кардани ҳамин ҳолат, ки ин ҳолат чӣ ҳолате буд, оё ҳамин корманди мақомот ҳуқуқ дошт ҳамихел муносибат кунад ё ҳуқуқ дошт ки хуб ҳамон бобои Муродалӣ дуторзан ё сурудхон аз ҳамунҷо пеш кунад. Танҳо ба ҳамин хотир мо навора гузошта будем дар ютуб канал ва ӯам зиёд рости гап то ҳамин шабу рӯзо чандон гӯем ки просмотр ё тамошо нагирифта буд. Вале ҳамин шабу рӯзо аллакай ҳудуди қариб 100 000 гӯем ки нафар тамошо кардаги ҳастани навора. Хулас дар комментариҳо бисёр ҳам воқеан гапҳои сахт дар ҳаққи корманди милиса гуфта шудагӣ ҳаст. Мехонам ва ман аз аввал аз қабл дар навор навиштам, қайд кардам ки хоҳишмандам ба ҳамин мазмун ки ҳеҷ қадar таҳқир накунед, худдорӣ кунед аз таҳқир. Яъне ки ӯ чизе ки масъулият ба дӯши ман буд, ба гардани ман бор буд, ман аз сари худам соқит кардам. Дигар ҳар нафаре ки дар он ҷо намедонам таҳқир кард касеро ё сухани баде гуфт, ӯ дигар ба гардани худаш аст, ҳам аз лиҳози дину шариат, ҳам аз лиҳози қонунгузории кишвар. лекин як чанд нафарҳое пайдо шуданд, воқеан хеле гапҳои сахт нисбати банда гуфтанд, нисбати мо гуфтанд, ки худо бабахшашон ва худо ҳидоятшон кунад. Дар ҳаққи модармонам суханҳои ноҷо гуфтанд, ба хотире ки мо ҳамон корманди милисара ҳамин ҳолат, ҳамин баҳсу даъвоша сабт карда нашр кардем. ин фаъолияти рӯзноманигории ман буд. Ҳамчун як рӯзноманигор, ҳамчун як шаҳрвандам ҳатто ман ҳаққа доштам ки он муносибати ҳамин дағалонаи ҳамин корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқа сабт кунам ва нашр кунам. Ва ҳатман аз мақомоти болоии ҳифзи ҳуқуқи Тоҷикистон дархост кунам ки нисбати ҳамин нафар чора бандешад. Ҳарчанд худатон дар навор дида будед ки хуб чӣ гуна муносибат дошт, вале мутаассифона рӯш пӯшида буд, барое ки ман кӯшиш кардам ки телефона ба тавре дар дастам бигирам ки хуб мустаҳкам бошад. Дигар ман аҳамият надодам ки навор чӣ гуна рафта истода, рӯи мисол корманди милиса омада истода ё не. Лекин бо ин вуҷуд дар рӯш ниқоб дошт, дида намешид. Вале ба фикри ман ки вай овоз ё суханронии ҳамон нафар муайян карда мумкин буд ва дар ин давоми 9-10 моҳ хеле ҳам осон буд муайян кардан ки ҳамин нафар кӣ ҳаст. Агар мақомоти болоӣ ина мехостанд, мекарданд, барвақт ин нафар бояд ҷазоша медид мувофиқи қонун. Барои муносибати дағал бо шаҳрвандон ва барои як нафар шахсе ки дар ҳамон сари роҳ хуб сурудхонӣ мекунад ва аз ҳамун роҳ бигем аз ҳамун шеваи зиндагӣ пеш мебарад, зиндагиаша як сомон ё 2 сомон пуле ки ба даст меорад, зиндагиша пеш мебарад. Мисли бобои Муродалӣ ҳамин шабу рӯзҳо дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ва дар ҳар шаҳру ноҳияҳои дигар ва ҳатто дар тамоми кишварҳои дунё ҳам биравем, хуб садҳо ва ҳазорҳо нафарам метавонем бибинем ки дар ҳар гӯшаҳои аз шаҳр нишаста ҳамихел сурудхонӣ мекунанд. Биёед як тарафи дигари масъаларо мебинем. суруд хондан, ҳоло ҳар тавре бошад, ман худам чандон мухлиси сурудхониҳо нестам, вале
барои маро бисёр ҷолиб шуд ки бобои Муродалӣ дар ҳамун ҷо мешинад, ҳар рӯз чанд сомон ба даст меорад, ҳар рӯз зиндагиш чӣ хел мегзарад аз кор кардан дар ин ҷо. Барои маро ин паҳлӯҳо хеле ҷолиб буд, вале ҳамгунаи ҳодисае ҳам шуд. ҳодисаро мегӯем ки нашр кардем. мо суҳбате ҳам доштем бо бобои Муродалӣ ва суҳбат дар бораи зиндагиш, дар бораи кораш, ҳар рӯз чӣ қадар пул меёбад, чӣ сабаб шуд ки ба ин чиз рӯ овардааст. Ин гуна суҳбате ҳам доштем. мутаассифона суҳбата аз даст додем, гум кардем ва чандаам талош дорем ки бо бобои Муродалӣ дар тамос шавем, биёвем ба як суҳбати муфассал дар бораи зиндагии бобои Муродалӣ, ки баъди ин 9-10 моҳ чӣ гуна зиндагӣ доранд имрӯз, хуб сабт кунем ва пешкаши дӯсто, бародаро ва тамошобинои канал бигардонем. хуб вале гап дар бораи чӣ? Гап дар бораи ҳамун таъхири даштномаҳо. бовар кунед, ман ҳатто дар ҳаққи ҳамун корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқам намехостум ки як таҳқири ӯ даштном мешавад. ман чандин таҳқирот даштномаҳои ки нав аввал пайдо шуда буданд, онҳоро ман тоза кардам, вале дигар вақт нашуд. охир мо ба ғайр аз кор кардан дар ютуб канал, ки мисол мисли як шуғл, як машғулияти иловагимон ҳаст, мо кори давлатӣ дорем, мисли дигарҳо кор мекунем, зиндагӣ дорем, дар хона кор дорем. хуб банд ҳастем бо дигар корҳо. шав рӯз дигар наметавонем бишинем ки комментарӣ тоза кунем ё ҳақоратҳоро тоза кунем. фикри мардум аст, ҳар кас ҳар чӣ мехоҳад мегӯяд, вале ҷавобгариш ба каллаи худаш. мо масъулияти худамона ҳамун сари вақт соқит кардем аз гарданмон, гуфтем ки касе таҳқир накунад касеро. лекин чанд нафаро бародарое ки бисёр рости бадзабонӣ карданд дар ҳаққи мо, дар ҳаққи падару модари мо, бисёр суханҳои бад гуфтанд. хоҳиш мекунам аз тамоми дӯсто, бародаро, азизое ки хоб наворҳои моро мебинанд, бисёр зиёд хоҳиш мекунем, худдорӣ кунед аз таҳқир кардан, аз даштном кардан. ҳеҷ хубӣ надорад. бовар кунед, ягон заррае аз хубиҳо дар таҳқир, дар даштноми як нафар нест. фақат фикртона баён кунед бисёр мунсифона, беғараз, як фикри бетаҳқир. бигзор танқид бошад, вале таҳқир набошад. баён кунед фикртона, ҳама озод аст, вале хоҳиш мекунам касеро таҳқир накунед, даштном надиҳед, ки на худо розӣ аст аз шумо, на аз мо, мисол дар асоси таҳқиру даштномҳо, на бандаҳош. ва чизи дигарам ёд раст кунам ки мо қонунгузорӣ ҳам касое ки таҳқир мекунанд, даштном медиҳанд, ҳатман ҷазо дода мешаванд ба андозаҳои муайяни қонунгузорӣ. ҳам ҷарима ҳастанд ва ҷазоҳои дигар намуданд. лекин бо ин вуҷуд барои як одами солимфикр, солимақл воқеан намезебад таҳқир, даштном аз модару аз хоҳару намедонам зани касе воқеан хеле чизи бад аст. илтимос, бозам илтимос, аз таҳқир ва даштном худдорӣ кунед. ташаккури зиёд барои ҳамаи дастгириҳо, ҳамаи ҳамроҳиҳотон, ки воқеан хеле дилбардорӣ кардем. розиам аз ҳаматон, вале хоҳиш мекунам ки аз таҳқир ва аз даштном кардан худдорӣ кунед. худо нигаҳбонтон бошад. иншоалло ки наворҳои баъдии морам пайгирӣ кунед. мо талош мекунем хеле наворҳои ҷолиб ва наворҳое ки зиндагии хуб бисёр ҳам гӯем ки зиндагии ҳамин ибратомӯз, зиндагии ҳамин шабу рӯзии воқеии мардум чӣ гуна ҳаст барои шумо пешниҳод кунем ва ҳатман бо дастгирӣ ва кӯмакҳои шумо иншоалло. худо нигаҳбонтон бошад ва дуогӯ бошед.